дуруди худо, дӯстони азиз, бахшиши зиёд рӯзи ҷумъа фаромӯш шуд. Камтарак худам ҳам банд будам. Инак пахши мустақимро имрӯз камтарак кӯтоҳ мекунем, мегузарем. Аввал сарчашма як чизро ман ба ҳамаи шумо расонданиям, гуфтаниям. Бисёриҳо якчанде баъзе юристои узбак баромаданд, гуфта истоданд ки ба ҷанг даъват карда истоданд, бар ҷанги байни Украин кати Русия ки шаҳрвандӣ медиҳад, фалон метиҳад, бесмадом метиҳад. Бисёр як ҳаяҷоновар аст. Камтарак дар ҳамин бора гуфта мегузарам. Бародарони азиз, тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи хато накунам 401 дар ҷангҳои беруна иштирок кардан ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Аз 12 сол то 20 сола паси панҷара шуморо равон мекунанд. Ягон кас ба ягон ҷо наравад. Россия ба шумо эҳтиёҷ надорад. Бародарон, агар 10 украинаи дигар мебуд, 10 украинаи дигар мебуд, чӣ мекарданд? 10 украини дигаам кати Россия қувваву тавоноӣ дорад ки ҷанг бикунад. Барои ҳамин шумо ки аксарияте ки аз ҳамун артиш гурехта 10 солаҳо гурехта мегардед, чӣ хеле кадом ҷанг меравед? Барои кадом гражданство? Охир вақт тире ки парронда мешавад, шумо намегӯяд ки тоҷики бечора 3-4 кӯдак дорад, дар хона накушвая ё ба сараш нарав нарас. Барои ҳамон қадар бародаро, ҳам уголовни дела дорад, ҳам пушти мясо гуфти гапо нашавед. худ наздикони худро эҳтиёт кунед аз чунин кирдорҳо. ҳамин худи Россия ҳамон артише ки дорад, қариб 2 миллионта запас дорад, бо 2 миллионта одам. Шумо дар кӣ дар коред? Ҷанг панг гуфта аллакай баъзе бачаҳои узбак гуфта истоданд ки мо инта мекунем, фалон мекунем, мерем месем. Ин як эфирия аст. мисол дар ин калла назанед. ҳатман дониста монед ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавед. Аз 12 сол то 20 сола шуморо метавонанд ки паси панҷара бубаранд. Инак ба зангҳои телефонӣ шурӯъ мекунем. Ба он рақамҳое ки дида истодаед метавонед ки занг занед ва суолҳои худ ҷавоб бигиред. алло. Алло, салом алейкум акабасто. Ва алейкум ассалом. Акаҷон ҳами як чиз апурсам, ҳами метристка ма ҳам қадарамда гражданство кадетем. Ара метристка ҳаму ма уч қадарма ба ҷои эл кадем. ҳаму ба ҷое ки эл бинависанд м кадем, ҳаму як хаттаи ма удалит кунем ба ягон чиз обратно подават кунем. Аваё мефаҳмам? албатта мефаҳмам. охи шумо мехоҳед ки гражданство гиред, падари шумо гражданин ҳастанд, бале? Не, ман худам гражданин, падарам бояд бигирад. Падарма номи падаратон дар очисое ки шумо доред хато кардагиам, бале? Не, номи ман қади номи падарам ҳамаш туғра, очисое падарма хато кардиам. очисои падаратон бошад, агар фақат равед ҳамун метрикаи алиш кунед, халос охи вай маълум мешавад ва як камтарак ручка даже фарқ кунад, ду хел ручка кати навистагӣ бошад мегардонад. ҳамун регистрация успед намекунем ва Тоҷикистон то ҳоли равон мекунем, то метрискара мекунем, обратно рӯй мекунем. Не, ва дараб мекунанд, ва ягон проблема не. ҳамин рӯз мебаред, ҳамин рӯз мекунанд, пагашта рӯй мекунанд. Ягон проблема надорад вай. Регистрация ки тамом кишид, уже чӣ мешавад? Бояд бо граница гузаронӣ ҳамхел мешавад. Часни омадагианд. часни омадагӣ бошанд, бале. Дуюм бора бояд ки патент кунанд, баъд қабул мекунанд. ҳозир чанд қа шудагӣ аст омадагиашон? ҳозир якчунин моҳ шуда. як ҳафта ин кор буд мешавад. гӯед равон кунед метрискаи дараб мегирам, мебиён шумо дигар короша дидан гиред, халос. саломат бошед. обод бошед. майдаш. дар ҳамин гирифтани РВП, ВНЖ, гражданство ҳатто ду ранг, ручкаи дуранга бошад, мегардонанд. алло. салому алейкум акабасто. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. با ما در کار با خجما خیلی بار پیدا داشتیم فکر خیرات اومدیم. تشکر. ما برای RVP پدوات کردنی بودیم چریزاکس. چریزاکس کردنی بودیم، ما خودمون اپیتر میشیم.
Брянск омадем, ҳаминҷо та ЗАГС кардем. Вақте мо ҳами регистратсия карданӣ шидем, регистрация мо пасрош шида дар Питерия рафта кариб ай 22 хулоса гузашта рафта мо худум рафтам гуфтам регистрация кунам ФМС кати хазяин ки гуфтан ки тура дар Питер короче продлит кун баъд аз тамон баъд биё короче мо дар инҷа чӣ мекунем. Ҳами ягон роҳ мешида гист ки мисол ягон штраф месупурдем ёки ягон ёки через посредников бро мекунем хел кунам. Не, як регистрация дига кун, биё регистрацияда перерегистрация кун, халос. Питер, да Питер Да регистрация. любой ҷо кунӣ мешавад. Ба биёӣ ба перерегистрация мекунӣ. Да ми Брянск ҳам значит мешаванд, да ягон ҷош регистрация кунам. Бале. Мисол ФМС худаш неу, мисол ягон посредников кати кунам, чтобы биём инҷа да букунам. Бале, мешавад хелиам. ҳами рихтаре ки мо мақсад барои ЗАГС мисол кардем барои документ кардан ҳами ҳомиладор да мисол кӯдак дошта ҳами да мо ягон вилият мекунад ягон зарар мерасонад. ова бачашам дар номуд мегзара охи. ба агар мо ҷудо шавем ба ма хали чӣ метием ма? Конечно метием. Бале, меспори бале. Ба кӯдаки ман набоша короче ва дар номуд мешавад дар ЗАГС вақте ки духтар таваллуд мекунад ЗАГС ва касе бошад ҳам хеле мешавад. Агар пеша таваллуд кардан ҷудо шуда мешавад? Албатта мешавад. Ва дига олимон намеспорам? Не. Кай оли таваллуд мекард? Оли нав 3 моҳа буда. Тестес ҳамин РВП гир тамом ҷавоб терава. Сразу рам чӣ кунам? Падават на не гӯш кун да ҷура. РВП мегирӣ тамом ҷидо мешӣ. Аннулировать намекунанд шама, значит РВП меро. Не, баъди 8 моҳ ба ВНЖ меспорӣ ба. Ҳозир РВП ма чанд ка бояд тиян ма РВП гирам? Вақте ки супурдӣ 60 рӯз наметиҳанд уже. То 2 моҳ, проверка мебиянам? Проверка аку ман намедонам, Москва проверка намекунад. Дига ҷавоб бисёри вақт мегӯянд ки проверка мешавад. Ӯ мисол ҳамун духтар дар миҷа худаш регистрация дод, дар ҳамун квартире ки ман снимак кардагим, дар онҷа ҳам регистрацияш кунам, ҳар ду бояд дар ҷо бошем. Бале. Мала. Регистрация раҳмат кам. Мала, хуб. Алло. Салом алейкум акаба. Ва алейкум ассалом. Акаба хор ман худ ва чӣ занг зистам, Ямал нест ки автономи округ занг зистам. Ямал? Саволи ман ва Ямал занг зистам. Бо амон Ямал бо я район дигаш Ярсали мега. Ма каҷон хеле омадим да 11 январ омадам. Як моҳ 6 рӯз гузашт, ҳам декласкопия да успед накардам. Бои ҷамъ қонуншам хеле сахт ай ки аввал штраф мекард, документ мекарди. Баъд ман гуфтам ки биё маро штраф кунед, ман ҳамин штрафам месупорам, ман патент бисупорам. Гуфт ки то уже 5 рӯз гузашта, намешавад. Ман гуфтам чикор кунам? Гуфт граница перечиска. Не, 5 рӯз гузашта бошад, именно 5 рӯз гузашта бошад, штраф карда метавонанд. Не ки фикр мекунам ки граница рафта биёе хубтар аст. Ана гӯш кунед бародарак. Ман гуфтам ки ман основание дорам, гуфтам ман зан дорам, кӯдак дорам, гуфтам инҷа ман хай патент накунам, гуфтам барои документ видноҷис рапортам. Гуфт ки намешавад, ман трафтисам ки ман тара қабул намекунам. Ихай иҷара шумо надида инҷа ҷои як ҳадарана ҷоя иҷа. Баъд ман рафтам граница. Ман рӯзи 16 да рафтам, гаштам, омадам. Аммо чӣ дар рӯзи сешанбе хай чӣ шид, регистратсияма кардам. Баъд документҳои маро дида гуфт ки чӣ шад? Ту гуфт 2 моҳ наистода дар Тоҷикистон, гуфт 3 моҳ наистода, гуфт омада, гуфт 2 моҳ, гуфт 2 моҳ чӣ хели 2 моҳ наистоди? Унҷа сумарна гуфтаги ай, сумарна. Ту 1 моҳ истоди, рафти омади правильно? Ман рафтам Тоҷикистон 2 моҳ истодам, гаштам, омадам. 6 рӯз мега ки бояд 90 рӯз бояд дар Тоҷикистон бояд меистоди мега. Гуфтам хай ман зан кӯдак дорам, маро файрод кардан сипоштем. Биё ман хай омадам, кӯдакам касала, гуфтам ҳамтари. Гуфт ки мо тура документота қабул мекунем, гуфту лекин гуфт тура гуфт
статья чанд қати гуфт тра бояд депортация кунад 3 сола. наметона ин кора карда. давшав гу хеле зану кудаки шаҳрвандӣ дорӣ? ва зан кудак шаҳрвандӣ дорам. баъди занам рафт карда қатиш камтар даъво кард. наметонан карда суд кард. наметонан ҳамон документҳои ҳамон рӯз қабул накард. рӯзи сешанбе дингда кард. иҷо приём рӯзи сешанбе ҷумъа ида дар як ҳафта 2 рӯза. рӯзи ҷумъаштам хай успед кардам документҳоро заявлениё навистам. мега те 5 сола да мара гуфт ки буспор. хай ман дахот ҳамаш 250 000 дахот кардам. 5 сола да спор рост мега охи 5 сола да спор. ана ба гуфт ки 3 сола чӣ та гуфт ки ҷода буди набуди ҳамаша бунавис биёр гу. ана автомат 3 сол ма хай 2000 гуфтум яи сол омадам ҳамин қайс додам документ накардам. ин сол омадам ин қайс додам. нева ту документ карди накарди вая ягон кас чӣ намекунад. кофта намегарад. братан гӯш ку бахтовар. ман ҳамира мара рӯзи ҷумъа хай қабул накард. рӯзи шанбе қабул кард. ба як ҷанҷол қабул кард. ҳама чизо ман ба як чиз қабул карду. гуфт ки тишени гуфт 4 мода гуфт тора ответ чӣ меа гуфт неки мада ягон коғаз надодам барои 3 моҳ буд шавад. не вай бира коғаз тагир вай ҳатман коғаз метиҳанд та ҳозир ман инҷа як коғаз буд. ҳозир ман мегум та чӣ хеле коғаза. як коғаз метиҳанд ки ан хеле гирифта шуд гуфтад. я ба венҷа спориди гуфта коғаз метиҳанд та. ҳозир ман мегум та инҷа як коғаз дорам но якта как раз ами намз кодага одам нигоҳ кун. Справка номер такой дана такому-то человеку о том, что такому-то принято заявление о выдаче вида на жительство. Айна ма аку номша нишон натиҳам одамша ина агар дидеста боши агар ина диди инам хеле метиҳанд та. ҳичи надорад просто справка номеруш ҳастаю ҳамун подпис дорад тамом. инспектора подписуш ҳастай тамом халос. фаҳмо вақто нам хеле ай ман бодо ягон чизи ҳаққати худ бо алоқа дорам ягон рашабон нишон ман тарсонеса ки статьяи ягон статья намезананд та ту просто пага бара чира беги халос. ҳамон коғаза майли бародар. майли худо бистон. алло. ва алейкум ассалом. ака бахтовар ами як савол доштам. ина зану фарзандам 18 сашон буромад ёра раён дамо прописка карданиям ман метавонам ҳамиш города чи виза спода пишти кудам. бе ягон мушкилӣ метавонед албатта. не шумо гуфтание ки мисол пропискаомо алиш боша дигар ҷои гӯш кунед. шумо гуфтание ки шумо агар пропискаи ман кати кӯдак фарқ кунад агар спорида метавонам ё не ҳамина дар назар доред. мешавад ман ино област ба пасани прописка кати модараш мешавад ман метавонам свободна шаҳр додам. бале мешавад. если что мегӯяд ки охир зану фарзандам онҷа ман кор мекунам дар инҷа. ман ҳар шанбе якшанбе рафта мебиём. майлаш хоб. ташаккур. алло. салому алейкум. ва алейкум ассалом. ака як савол буд. мо як сол пеш Тоҷикистон омада будем коммерческий хати бизнес хати мигратsion команда. ҳозир патентмон тамом шудааст. то 1 апрел патент тамом мешавад. мо ин бора патент кардан метавонем ё не? ҳамира меган намешавад кардан. агар официально кор мекардед агар мешуд. официально кор намекунем. намешавад. пересикат бояд. бале. ана баъд 15 марта регистратсиямо тамом мешавад. 15 ба 1 ба патентмо тамом мешавад. ман метавонам ки 3 моҳ регистратсия кунам, ба ҳам 3 моҳ дига гардам. барои чӣ боз граница 70,000 80,000 3 моҳ гашта метавонед. просто бине ки нақапанд она дар ҷои кор агар қапанд депортатсия мекунанд.
патент якумда тамом меша 3 моҳ метавонам гардон. бале. Азор раҳмати калом. Майлаш хо. Алло. Салом алейкум, ака бахтор. Ва алейкум ассалом. Ака гуфтем пурсем, ма регистратсияга рафтам, қариби ҳафта пеш. 3 моҳ чек спорт дадам, рафтем ки гуфтан короче визити маҳкама. Агани та амрӯза бигем ҳама чим соз буда, типа даму квартира мекардем, када буд, баъдам рафтам амқали гуфтам. بعد امورا در سایت انویدیا هم دیدم که محکم دست در حقیقت برای اشتراف های بفکرم اشترافی خیلی داشتم امورا یگان را داره که بعد همون چیکای اشترافاتون شما یکی زپرین موندگین انا اینو نمیدونم برای که رفتم نگاه کنه ده تو دو ماه پیشش رجیستراسیون کردم رفتم بودیم کدا بود انا بود 2 ماه بعد رفتم уже نگاه کنه اگر شما то охири сентябри соли 2021 запрет монда бошанд агар фаҳмидед метавонед ки кушоед агар набошад агар намешавад ин як дуюмаш ин ки агар шумо зану фарзанди шаҳрвандидор падару модари шаҳрвандидор ё опекунство оформид карда бошед шаҳрвандӣ бо ягон кампирак ки мисол ҳамона нигоҳу бин мекунед мешавад кушода агар хато карда монда бошанд агар ягон штраф монда бошанд ки шумо ҳатто дарак надоред мешавад ҳамхеле ҳолатҳо аст ки мешавад дигар агар аз ҳолатҳои гуфтагиам берун ягон ҳолати узноки дигар набошад наметавонед кушода не гап дар уҷа хеле нависадаги части 4 статьяи 26 кати нависаги ки если иностранный ма образно мегум иностранный гражданин в течение 3 лет совершает 2 и более административных правонарушений у него закрывается въезд на территорию Российской Федерации в течение 3 лет уҷа гуфтаги нест ки иностранный гражданин 5000 штраф дошт ё 500 000 дошт уҷа ҳам хеле споридаги ҳаст ё споридаги нест хеле гапҳо нест ё 50 буд ё 100 000 буд ҳозир бо гуфтам ягон дар байни ино ягон чи хеле гапҳо омадагӣ нест дар ҳамун ҷумла хеле гап нест ду штраф кардӣ 50 рублия 100 000 фарқ надорад рафтӣ фаҳмидам баъд мегум ҳамун чекҳои споридам ку ҳамун налог ягон хеле чехек нем ки ягон раҳ дора ки нигоҳ кунед да верховный налог чекҳое ки спурдагӣ ҳасте шумо бале шумо метавонед ки баргардонед ин пуло дар ҳаво меистанд шумо дар ҷое ки регистратсия кардагӣ будед он ҷо равед мешавад баъд шумо вақте ки чек спурдагӣ ҳастед ҳамун фсин нависагӣ дар ҳамунҷа номераш нависагӣ ҳамуна через интернет ёвед ҳамунҷа рафта ариза дода метавонед майли худоистон бародарон нанависед фақат занг занед оқа бисёр нависаед ки занг занед хубтараш иншаалло як саволи дигар ҷавоб метиҳам бояд срочно ман ҳозир як ҷо равам марҳамат карда занг занед мисол ба саволоту ман ҷавоб диҳам 72 48 70 87 72 48 занг занед ҷавоб метиҳам алло ва алейкум ассалом Созай хубин акаҷон. ташаккур Ака барои ҳами табораи ҳами иззат ҳамон як 4 та гап мезадем. чӣ гум дар бораи иззат ҳамон дар бораи иззат ҳамон чӣ гум бародари азиз иззат ба иззат ҳамон бо як делаи ҷиноӣ дига кушодам делаи ҷиноиам бо ҳамон қаллобӣ бо пафтор накушодам соли 2013 аким ки пул гирифтааст $10,000 ва аким чӣ кардааст бало кардааст ҳамхеле як делаи дига кушодам бо суд аз нав дида мебарояд
як 2 моҳ шудагист ин як дели дига кушодан ҳамин рӯз расонавӣ шуд ё дирӯз расонавӣ шуд дар ҳамин интернет хондам. мегӯянд аҳволашон хуб аст, саломатиашон хуб аст, бо каму беш дар як ҳафта як бор гуфтанам хеле тамос мегирад, бо аҳлу байт хуб ҳастанд, салом мегӯянд бисёри вақт. шахсан ман бо ман ягон гуфтугузор накардам, ба ман занг назадану ба ҳар ҳол ҳамон бо оилашон ман баъзе саломҳояшонро мепазирам. дуогӯ бошед бародар, дуогӯ бошед. Худо меҳрубон аст. ҳамин доим устод мегуфтанд худо меҳрубон аст, худо меҳрубон аст. ҳам хеле гап мезаданд. иншоалло бо яке мешавад ки яке мебинед ки дар озодиам. иншоалло ҳамин рафтем фаҳмем акаҷон. боша бародар. майли худо ҳифзтон кунад. майли. бародарони хоҳарони азизам, аз ҳар яки шумо ман узр мехоҳам, зеро ки бояд ки срочно якҷо ман бояд ки равам. бахшиши зиёд худо насиб карда бошад, кӯшиш мекунам ки рӯзи ҷумъа дар хизмати шумо дӯстон бошам. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳифзатон кунад ва дуоро дар ҳаққи ман фаромӯш накунед.